анака духира нишонтон медиҳам. Ин духи фигура ҳай. Духи фигурара уже дистагӯ дидагиам. Неки харидаги нестам, аммо харидам. Шуморо намедонам, лекин ман харидам. Бачичко. Муш банда зурай гуфтам, ира бинед? Уже маълум аст, духи барои чия ҳолия. Муштур бешухи подписчико. И духи феромон дорад барои духтару занҳои шавҳардор. Барои диққати шавҳартона ҷалб кардан. Подписчико бои бақувват будай, феромонаш бо зуртар будай да. И духира ҳам буш хушрӯй хе. Буш приятненький хушрӯйка маъқултон меша подписчико. Метавонед ки ҳамин саҳифаи Farah Shops TG харидорӣ кунед. И духирам ганда зур.